ҷавоне бемори сахт буд, дар сакароти марг қарор дошт. ин замон фариштае омад ва ӯ гуфт: роҳи биҳиштро интихоб мекунӣ ва ё роҳи умрро, яъне роҳи зиндагиро? ҷавон гуфт: роҳи биҳиштро. фаришта гуфт: ба биҳишт се қадам роҳ аст, қадами аввалини худро бигзор. ҷавон қадами аввалини худро бигзошт. садои гирьяҳоро шунид. гуфт: инҳо кистанд? гуфт: инҳо хешу табороданд, ки туро то 40 рӯз азодорӣ мекунанд ва фаромӯш хоҳӣ шуд. ҷавон қадами дуввуми худро бигзошт. садои гирьяро шунид. гуфт: ин кист? фаришта гуфт: ин ҳамсарат, туро то 1 сол азодорӣ мекунанд ва фаромӯш хоҳӣ шуд. ҷавон вақте қадами савуми худро бигзошт, садои гирьяи талхеро шунид. Вой гуфт: вой, ин кист? фаришта гуфт: ин модарат аст, ки 1 умр аз ёдашам меравӣ, 1 умр бо ғам ғуссаят мемонад. ҷавон гуфт: ман роҳи зиндагиро интихоб мекунам. намехоҳам пеш аз модарам ба биҳишт дароям. дӯстон, модаронамон фариштаи рӯи замин аст. бояд ба қадрашон бирасем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон. дӯстон, ҳатман ба канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ намоед.